Мегӯяд як нафари дигар ки барои чӣ касоне ки аз Россия меоянд ту манъ мекунӣ ки онҳо хайр накунанд? Агар ту зарраи инсоф дошта бошӣ, ҳамон шахсе ки аз Россия меояд ҳоли ҳамонро пурс, бечораро, ҳамаш касалӣ ҳастанд, ҳамаш ҳолати бад доранд. Бо аз кадом ҳамун бераҳми рафиқаш пул гирифтааст ба процент, ҳела ҳамун бигем проценти ҳамонро канда метавонад, халос, вай пул надорад бечора. Вай Россия аз хушию хурсандии тамошо нарафтааст, вай барои нами тангии зиндагиш рафтааст, вай барои шиками мо шуморо сер кардан нарафтааст, вай фарзандакҳои зиёд дорад. Чаро Худо вая мебахшад, пайғамбар мебахшад, шумо бераҳмона мебахшед? Пайғамбари Худо мегӯяд: ибда бинафсик фатасаддақ алайк. Эй уммати ман, ту агар ҷавонмард бошӣ ба гапи ҳар одам таваҷҷӯҳ надеҳ, балки пул ёфтӣ аввал нафси худта сер кун, худат сер кун. Фатасаддақ алайҳа, бар нафси худат либосата хуб кун, шикамта сер кун. Фаин фазула шайъун фалиаҳлик. Худат сер кардӣ, либосат буд чид, шикамбат сер кард, беҳтарини неъматҳои Худоро хӯрдӣ, гузар дар фарзандҳо, зану фарзандта сер кун. Фаин фазула ан аҳлика шайъун. Агар мо бодое ки фарзандҳо сер кард, занат сер кард, худат сер кардӣ, ин ҳолата чикор кун? Ин ҳолата фаҳаказа ва ҳаказа, баъд баро мардум да хайр эҳсон кардан бигир. Ин бечора худаш гурусна аст, ин бечора додари безан дорад, хоҳари бешавҳар дорад, падари мӯйсафеди бемор дорад, модари бемор дорад. Онҳоро таъмин кунад ё шиками мо шуморо сер кунад? Чанд сум меорад?